салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Чӣ хеле ки медонед, ман якчанд қа пеш видео карда будам дар бораи зиёд кардани подписчик дар Instagram ва ваъда додум ки агар ҳамин видео 1000 лайк гирад, ман видео мекунам дар бораи зиёд кардани подписчик дар YouTube. Ва ҳамун видео 1000 лайк нагирифт, не ки бисёриҳо хоҳиш карданд ки ман ҳамин видеоро кунам. Марҳамат, то охир тамошо кунен, фаромӯш накунен подписатсия, лайк ва поделитсия кардана. Ин танҳо барои касое ки мисол нав канал ҳуй кардагиянд ва ҳоли ягон подписчик надоранд, метавонанд бо ҳамин роҳ ба каналҳои худшон то 1000 подписчик ҷамъ кунанд. Ин барои монетизатсия гирён кардан бисёр фоидаи хуб дорад. хоб, баъде ки шумо канал мекушоен ва ягон подписчик надорен, аввал каналтона хушрӯ настройки карда видеоҳои худтона мепартоен. Баъде ки полни настройки кардем ва якум видеои худтона партофтен ва медароен YouTube барои зиёд кардани подписчик дар ҷои поиск менависен подписатсия взаимна. ва дар иҷа бисёр промои эфиро мебурад. ози иҷада як 3 та буромад, 4 та. ҳоли ин поён да бо ҳастай. ва ҳамин хел промои эфиро мебурад. шумо нигоҳ мекунен кадомишда зритил бисёрай, ҳамушда дохил мешен. овозиша паст мекунем барое ки дар мо дар кор нестай. ва чӣ хеле ки мебинед дар ҳаминҷа ҳама якдигариша дастгирӣ мекуна, якдигарда подписатсия мекунанд. шумо менависем мисол подписатсия взаимна. ва барои подписчик ҷамъ кардан ҳаминҷа чанд касе ки комментария мондагиай, мисол номша менависем, плюс мекунем. ҳаминҷада комментарияда ҳар чӣ навистан мегирем, баъд дар шумо одамо даромада подписатсия мекунанд. метавонен ҳар як ҳамин промои эфирда дуромада каналҳои худтона пеш барен. ай ҳамин промои эфирро шумо метавонен дар мобайни як ҳафта то 1000 подписчик ҷамъ кунен ва ин бисёр даркора барои гирён кардани монетизатсия. ва ҳамин буд бародаро видео дар бораи зиёд кардани подписчик дар YouTube. агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монен, дастгирӣ кунен ва касе мехоҳад дар видеоҳош лайк ва просмотри зиёд гирад, дар комментария ҳатман нависен. насиб карда бошад, ман видео мекунам дар бораи лайк ва просмотр гирифтан дар YouTube. боқӣ дар паноҳи худо бошен, худтонро эҳтиёт кунен. хайр.